имрон хон сарвазири покистон гуфтааст пас аз суҳбат бо эмомалӣ раҳмон барои ташкили як давлати ҳамашумул дар афғонистон бо толибон гуфтугӯро оғоз кардааст. рӯзи 17 сентябр сарвазири покистон бо эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон дар душанбе мулоқот доштанд. дафтари матбуоти президенти тоҷикистон хабар дода буд ки дуҷониб дар мавриди баромондани музокироти толибон ва тоҷикон дар душанбе ба мувофиқа расиданд. имрон хон сарвазири покистон рӯзи 18 сентябр дар саҳифаи твиттераш навиштааст ки ин мавзӯъро бо толибон матраҳ кардааст. ӯ гуфтааст пас аз мулоқот бо раҳбарони кишварҳои ҳамсояи афғонистон бахусус пас аз муҳокимаи тӯлонӣ бо президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон бо толибон суҳбати ташкили як ҳукумати фарогириро дар афғонистон оғоз кардам ки дар он тоҷикон ҳазораҳо ва узбекон саҳм дошта бошанд. як рӯз пеш дар душанбе дар нишасти матбуотии муштарак имрон хон ва эмомалӣ раҳмон изҳор доштанд ки барои сари музокира нишондани ҷабҳаи муқовимат ва толибон ба созиш расиданд. ин созиш аз сӯи корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ истиқбол ёфт. бархи онро муваффақияти эмомалии раҳмон барои ҳимояи ҳуқуқи тоҷикони он сӯи омӯ гуфтанд, вале гурӯҳи дигар мегӯянд ҳанӯз табли шодӣ задан барвақт аст. дар ҳар сурат коршиносон мегӯянд агар ин музокирот баргузор шавад, мавзӯи аввали он бояд беҳтар кардани вазъи зиндагии мардум дар Паншер бошад ки ҳоло шароити бисёр сахт доранд. эмомалӣ раҳмон низ дар суҳбаташ бо нахуст-вазири покистон аз ваз дар дараи Паншер нигаронӣ карда ва гуфт ки мо ба ифоқа расидем ки барои дар шаҳри душанбе гузарондани гуфтушунидҳои байни толибон ва тоҷикон мусоидат хоҳем кард. дар пасманзари бидуни натиҷаи муҳим анҷом шудани нишасти сарони созмони ҳамкориҳои Шанхай барои Афғонистон хабари гуфтугӯи толибон ва тоҷикони Афғонистон муҳим хонда шуд. чун дар нишасти сарони созмони ҳамкории Шанхай ки рӯзи 17 сентябр дар душанбе баргузор гардид, раҳбарони кишварҳои муҳим дар минтақа бар сари масъалаи Афғонистон мавқеи гуногун доштанд ва ба як хулосаи аниқ нарасиданд.